ассалому алейкум дӯстони азиз, худованд нигоҳбони ҳар як қадами шумо бошад. аввалаш парвардигор ва шумо ҳастед ки чӣ қадар мардими ниёзманда кӯмак мекунед. дӯстон, худо аз шумо розӣ бошад. иншоаллоҳ мо аз шумо розӣ ҳастем. қарор дорем дар ҷои апахуни худмо ки иншоаллоҳ қарор дошт дар тарафи қати апаи иродаком кор мекард. ака ҳаёт ҳамия нигоҳ кунед. як рӯз алҳамдулиллоҳ шогирди оҳиста моро мақсад шогирди қорисалоҳ будем. оҳиста бо хайр омадем аз дими зиндагии худмо оҳиста ёд мегирӣ. ҳама вақт дар даст як кас кор кардан метавонӣ. алҳамдулиллаҳ апам беҳтарин буд, ҳамҷа ҳурмат иззат мекард. имрӯз сидаи ҷоҳа ки хича кушода, яъне ки ҷои гинекология хича кушода. моро ҳам хостем ки ҳамчун дода биёем як бор мақсад аз пешаш каме ҳам боша як регламачае кинем шу на ба хотири мақсад дигар ба хотири худо аст ки як модар як падар як беморе ки мебина мақсад ин тараф қариба он тараф қариба ҷое ки мебина иншоаллоҳ биё хизмат кунад. апаҷон мо алҳамдулиллаҳ шароитош хуб узи доранд. ҷа ман рози аввал нархномаоша бихонам ки мардума фақат нарх мақсад интересованда кунам. узи 1000 сум ва 1500 аст. хуб узи 1000 сум ва 1500 боз апама савол метим мегатун. хуб капел мундан, яъне ки дар система чӣ мегӯянд системаи шланги мундан 1000 рубл, як укола мекунанд 100 рубл. бо чиай агар ки учёт мемонанд барои хоҳарон модароне ки ҳомиладор ҳастанд, яъне дар учёт монданшун як сола то давраи 9 моҳ мешавад, то давраи таваллуд карданшуна 12000 дар учёт мемонед. дигар то ин вақта чӣ қадар узӣ мекунанд, месанҷанд проверкае ки мекунанд аҳистои хоҳар ба мо хоҳарои мақсад ҳомиладор бепул мешавад. баъд ҳастаи узи. хуб узи ҳастае ки мақсад чо органои дарун гирдаву ҷигар мақсад чисе ина агар 4 тараф боша 1500, фақат гирда боша 1000 рубл. анализҳо месупорем иншоаллоҳ 1000 сум 1500 хай вобаста ба анализое ки бо хурдои ҳастанд ки 100-200 рубл ҳама осоиса накапил мешаванд. хуб қарор дораи балнисаи мо дар инаи Маринский парк 33 аҳин бозори Люблиноро ай тараф ин 14 ходиш мақсад 15 ходиш ҳамин тараф 12 ки бурмаде рост калапои ме дар дасти рост мегарде дар тарафи инами чӣ меган поини бозори хулосасини садовод ки буде дар қариби ҳамун раҳ товно хӯрда болотар аст. хуб апаҷо салом алейкум. пайнеҷи акаҷон бесиҷа камера кар муборак шава. саломат бошед. худованд умртон дароз кунад. хизматгори мардуми мусалмон ва тоҷик шед. апаҷон масъалаи қабулгоҳи шумо ҳаррӯза ки дар ҳамҷа кушода иншоаллоҳ ҳамин нархномае ки хитон гуфте ими 1000-1500 узи иша чӣ маъни дорад? узи 1500 қати приём шай занака дору менависем тавсия мекунем ҳамин чизо. агар ягон чи дар кор набоша фақат узи 1000 сум. 1000 сум яъне бе тавсия тавсияи дору. мақсад масъалаи капила айхилш мехарам ё не капилое ки ваё мо 1000 сум мемонем капилои худмона доруаи худмона вобаста ба ҳамон касалаш капелаш мемонем. агар қатиш капела агар қатиш биёра 500 сум ям қай 500 рубл. ани монданаш ай анализои гуфте кадом анализоро дар назар дорем? 1500 и общий анализ крови қати общий анализ мочи пешоб қати хун гемоглобина проверка мекунанд соира проверка мекунанд воспаление ягон касали безеб дора надора гуфта ҳамин. хуб агар як савол яки масъала учёт мундан оиламон як моҳа ҳомиладор шид ман пеши шумо меёрам шу аз чӣ сар мекунӣ ки 12000 одам мегирӣ то кадом ҳолат? ҳамаи анализоша мегирем. якум анализое ки ҳами вақти учёда монданай ҳамаи анализоша мегирему баъд то ҳами картара додан бепул узи мекунем шуна бепул. агар яке ягон анализшон безе боша ма дору бинависим течение вай дору бихӯрам мумкин ки повторно 500 сум 1000 сум анализ месупорам. конечно дар ҷои шумо фақат қабул кардан дар учёт мондани хоҳаро ҳастанд узи ҳастад капелмунӣ анализо. хуб шумо барори ко ман бародари азиз хоҳиш мекунам аз ҳар як адами шумо ки модаро хоҳаро нигаҳ кунед вақти ҳолати қати касал кор дора шумо занг мезанед саволу ҷавоби бемаънӣ метиҳед. хоҳиш мекунем кадме ки худованд бемор нашед беморӣ дори хоҳарову модаро мақсад ҳастанд ҳамун шахсо ба ҳамун зарурӣ занг бизанед вақт қимати апаҳоро нагиред ҳамун хел биё иншоаллоҳ ман нишон медиҳем ҷои узишона яъне ки узирам доранд дар инҷа. дӯстони азиз иҷа ҷои чай узи ҳамин апамонай яъне дар инҷа узи мекунад қабулгоҳшона иншоаллоҳ ҳама шароитошу хуб метавонед ба сари биланд биёед. худованд ҳифзтон кунад парвардигор сарбуланд бошад. аз шумо фақат як кап дуо ва дастгириями видеоро паҳн кунед ки то як одами маҷбурай касалай намедонад куҷо баранд чикор кунад ба ҳаминҷара биёянд иншоаллоҳ суҳбат кунанд. адресҳо дар рӯи экран рақамҳо дар рӯи экран хоҳиш мекунам занг бизанед фақат ба шахсое ки зарур ҳастанд. худо нигаҳдор. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ.